бахшида ба садсолагӣ адабиётшиноси маъруфи тоҷик мунаққид узви вобастаи академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон соҳиб табаров дар ноҳияи восеъ ҳамоиши адабӣ маърифатӣ доир гардид. чорабинии мазкур бо ибтикори шуъбаи маорифи ноҳия роҳандозӣ гардида дар маърузаи мудири шуъбаи маорифи ноҳия ва дигар баромадкунандагон аз ҳаёт ва фаъолияти олими тоҷик соҳиб табаров ва хизматҳои ӯ дар рушди илми адабиёти муосири тоҷик қайд карда шуданд. қайд гардид ки соҳиб табаров соли 1924 дар деҳаи чораҳаи ноҳияи муъминобод ба дунё омадааст. ном бурда узви вобастаи академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон, доктор ва профессори фахрии донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ буда муаллифи беш аз 800 асару таълифоти илмӣ мебошад. қайд гардид ки соҳиб табаров дар таҳқиқи осори Пайрав Сулаймонӣ, Алии Хуш, Мирзо Турсунзода, Мирсаид Миршакар, Ҷалол Икромӣ, Мумин Қаноат, Бозор Собир, Гулрухсор, Ғоиб Сафарзода, Лоиқ Шералӣ саҳми арзишманд гузоштааст. як хусусияти хоси соҳиб табар дар он буд ки ӯ бештар ба адабиёти ҷавон ки китобҳои нахустини онҳо бо номи навниҳоли боғи адабиёт чоп мешуд диққат дода онҳоро хеле пажӯҳишкорона мехонд, ба онҳо сухани воқеиятро мегуфт ва ана ҳамон шоироне ки бевосита зери тавсияҳои домло табаров ба камол расанд имрӯз шоирони соҳиб мактаби мо ҳастанд. соҳиб табаров яке аз мунаққидони бисёр шинохта аст. саҳми ӯ дар илми айнишиносии тоҷик ҳам хеле бузург аст ва соҳиб табаров мунаққиде буд ки вай хеле дақиқкор буд. суханро дар ҷои лозимо мегуфт то ба камбудии ишлоҳ дарорад. масалан соли 1958 аввалин навиштаҳои шоири ҷавони он вақта Мумин Қаноат дар маҷалаи Шарқи Сурх чоп шуда буд чанд шеъри шогирдонаш ва вақте ки Домло Табаров ҳамин шеърҳоро хонданд мақолае навиштанд бо номи Роҳ ба сӯи назми олӣ ва дар ҳақиқат мунаққид ҳангоми таҳлили шеърҳо пешгӯӣ кард ки аз ин шоири ҷавон адабиёти тоҷик сухани навро интизор аст. воқеан ҳам раванди зиндагӣ, раванди эҷоди Мумин Қаноат собит намуд ки суханони Домло Табаров беҳуда нест ва дар ҳақиқат назми тоҷик дар солҳои 60-70 бо ташаббуси эҷодиёти бевоситаи Мумин Қаноат берун аз ҳудуди ҷумҳурӣ, ҳатто берун аз Иттиҳоди шӯравӣ ном баровард. дар ин ҳамоиш хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия аз дигар паҳлӯҳои эҷодии олими тоҷик соҳиб табаров маъруза карданд. бахшида ба ин чорабинӣ аз ҳаёт ва фаъолияти соҳиб табаров дар викторина саволу ҷавобҳо наврасон фаъолона иштирок доштанд. бахшида ба фаъолияти соҳиб табаров гӯшаи китобҳои шогирдони устод ва навиштаҳои олимон аз рӯзғор ва хизматҳои соҳиб табаров дар соҳаи адабиёти тоҷик гирд оварда шуданд. маҳфили адабӣ бо барномаи консертӣ ҷамъбаст гардид. гузориши Хоҷа Назрив Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.